Салом, дӯстон, хуш омадед ба канали ман. Имрӯза видеои мо сатракҳои дубайский, турецкий, ҳамаш новинкаҳо. Пеш аз сар кардани видео, мехоҳед дар хона нишаста кор кунед, яъне дар компанияи Атомӣ, корейский косметикаҳо, ба шумо тавсия медиҳам хоҳарамон Мафтуна Бону. Номерашро рӯи экран ба марҳамат занг занед. Компания беҳтарин компания. Дар як сол як бор харид мекунед, ба аллои шумо намесӯзад. Одаме ки регистрация мекунед, ҳар як одами регистрация кардагитонба, яъне компания барои шумо пул медиҳад. Марҳамат, номерои хоҳарамро занг занед, бо хушрӯ дар бораи компания Атомӣ барои шумо маълумот медиҳанд. Мана духтаракони, яъне тоҷикои мо, чиқа чиқа аллакай званиҳои баланд гирифтанд, ойликҳои хушрӯ гирифтиянд. Агар, масалан, ин компания дурӯғ ёки ойлик надиҳад, духтарои мо ҳамоқа ҳаракат намекунанд. Аз духтарони мо ҳаракат, аз Худованд баракат. Як бахти худа санҷид, иншолло, ба қуллаҳои баланд Худованд насиб мегардонад. Шарфакҳои дубайский новинка, марҳамат, нигоҳ кунед. Бовар кунед, аз диданаш чашмотон сер намешавад, барое ки беҳад аҷоибот, хушрӯ. 1300 рубли, новинка инҳо, нав омад. Ҳамин гулакҳое ки мебинед, ромбик ромбикчо, ҳамо тани худаш, яъне худаш хеле нигинакош ромбик, аҷоибот, фасони хушрӯ, беҳад беҳад зебанда сари духтарои мо. Ба ино сатрои готовый, тайёр, тагои манаш, яъне духтагӣ. Ҳамин боли сартонба тоб мухӯронед, хоҳед боли гирди китфатонба, лекин калони хушрӯ, ба дараҷаш, материалош 100%, духтаро, Дубай инҳо. 1300 рубли, доставка аз шаҳри Новосибирск ба тамоми шаҳри Россия равон карда мешавад. Инҷо ба ҳаст бо ин намудаш, инҳоям 100% дубайский, духтаро, 1100 рубли. Инҳо шарфҳои калони кушод. Анами хел хушрӯи калони кушод. Ин гулакош худаш мана нигин дорак, скромный як, духтаро, пешикош як пешкои лабаш ба нигинакошай, мана фирмаи Дубай. Расцветкое ки рӯи экран мебинед, наличие аст. Ҳафт намуд расцветкаш аст, духтаро. Шаш намуд сари мани манекенба, мана як намуд дигаш, анамин цвет, духтаро. Ки ба кадом расцветкаш маъқул, скриншот кунед, номерои имои ватсаби ман рӯи экран ба нависед, яъне отметка кунед, партоед, ҳатман доставка мекунем ба тамоми шаҳри Россия, духтаро. Доставка мо тариқи почти, яъне Россия, равон карда мешавад. Инҷо бас бо ҳамин намудгош, инҳош 1000 рубли. Инҳоям дубайский, духтаро, шарфҳои хушро, чорта панҷта не, якта мегиред, хушро, ба сифат мепошед. Рости, ҳамин охирон вақт сатрое ки ман мебиёрам, шукри Худо, ягонташ жалоб не, беҳтарин, беҳтарин, духтаро. Мана гирифта ёру дӯстава тавсия досиянд, беҳад хурсанд ман бисёр. Хай, духтаро ки аллакай мошинос харидорӣ мекунанд, духтаре ки амал гирифта мефурӯшанд. Шарфҳои турецкий инҳош, духтаро, материалаш лапша хебе, 100% хебе. Ҳамихел чӣ хел саратонба мебандед, ҳамихел аз саратон гашта мекашед, барое ки инҳо ҳамин сарба чӣ хел бандед, ҳамихел меистад. Аз таби материалаш хебе. Ҳамихел нигинакҳои нозука кашай, доирача, квадратики, рангош беҳтарин ранго, духтаро, ҳамаш рангои хушрӯ мепоштагӣ, зебанда ранго. Марҳамат, ки ба кадом расцветкаш маъқул, скриншот кунед, номерои имо ватсапи ман партоед. Расцветкаш беҳад бисёр, мана нигоҳ кунед. То охири видео бо мо бошед. Ҳамин видео ба тамоми нарху наво шумо сатрои ёфта, яъне пошта метавонед бо нархи дастрас, бо нархи қимат. Кадом намудаш хоҳед, ҳама намудаш ҳаст ҳамин видеои мо ба. То охираш бо мо бошед. Нигоҳ кунед, яъне давоми, яъне расцветкаҳоша беҳад хушрӯ, зебанда. Баҳор бам қади мана куртаҳои поплин пӯшидан бам аҷоибот. Нежный, скромный сатракҳои, шарфҳои хушрӯ. Ки ба кадомиш маъқул, скриншот кунед, партоед. Мана серишай бо коричневый бенурашай, серишам аҷоибот, хушрӯ. Бо ина материалаша аз пеш бинед, аҷоибот материал. Духтарое ки аман гирифта пошидан медонанд, духтарое ки хай мана бинам медонанд, ки ина чанд бор, чанд бор повтор ёру дӯсто заказ карда гирифтам, барое ки якташон мегиранд, якта дигашон бинам маъқул мешавад, заказ мекунанд. Беҳад хурсанд ман, ки борое ки ман мебиёрам, барои духтаро маъқул мешавад, барои духтаро мезебад. Марҳамат, инҳош бошад помбалхҳои Дубай, инҳоям 100%, инҳоям Дубай, помбалхҳои този пеши помбалх, 1300 рубли. Худаш ҳамаш видео ба, духтаро, ҳамин сатрои қимат худаш видео ба таппа та ин ки чӣ хел намуду сохташ, ҳамин нигинош, материалаш ҳамаш маълум. Барои ҳамин ман живой видео мекунам, ки барои шумо ҳам фаҳмо шавад. Бо хушро пеш мебинед, намудакоша, сохтоша мебинед, духтоша мебинед, рангоша мебинед. Барои ҳамин ман ҳаракат мекунам, ки шумо ба видеои живой кунам, то ин ки ба ҳузур цветоша дида, маъқул карда, баъд яъне харидорӣ кунед. Ҳама расцветкаош ҳаст, духтаро, барои фурӯш. Инҳо румолҳои калон, занакҳои калон метавонанд, хе чӣ гум, саргирак кара гирифтаям метавонанд. Хе моддаҳои хай турецкий кара мебанданд ина. Ки чӣ хел форад, яъне мебанданд. А пушт гирифта мепошанд. Мана барои ҳоҷиҳоям хушрӯ, барои занакҳои калонам хушрӯ, барои ёшҳоям хушрӯ. Ҳама яъне синну солба ин помбалҳои мо яъне зебанда. Нигинакоша нигоҳ кунед, чӣ хел хушрӯ. Расцветкаҳош ҳамин рӯи экран будагӣ, расцветкаҳош яъне наличии ба ҳаст. Мана ин намудааш, калониша нигоҳ кунед, сохташа нигоҳ кунед, чӣ хел хушрӯ. Хел нигинои аҳад беҳад бисёрашам нем, хел ҳамин гирдакҳои барашпа ҳаст, худаш ҳаминаш достаточно, ҳаминаш беҳад хушрӯ рост, ҳамин сатракҳоя. Инҳош бошад 1200 рубл. Инҳоям дубайский, духтаро. Расцветкаи ки рӯи экран бибинед, наличии ҳаст. Инҳо беҳад зебанда. Лекин рости ҳамин сатрҳои Дубай 1200, 1300 рублҳо чӣ хел одаме ки бошад, ростӣ мезебад. Барое ки духтарое ки аз хона омада гирифта мепошанд, ҳамту барои худошон, барои сарошон андохтан, кай хай пошта бибинем, чи чӣ хел мешавад гуфта, поштагиҳо ростӣ ҳамина мегирад. Барое ки баробари поштан тамоман одама дига мекунад. Духтарое ки амда гирифтагӣ медонанд, ростӣ хай дига чӣ гириба мебиёну хай ба пошта бинам, чӣ хел мешавад, мепошанд, уже дилошон меравад, мегӯянд, беҳад зебанда ки ин сатро. Чандта чандта гирифта мепошанд одаме ки фақат ҳамин бошад, духтаро медонанд. Ҳар бор расцветка новинка биёд, сразу гирифта мепошанд. Мегӯянд, чем, мегӯянд, сатрҳои арзон хай хуб бо ин хел ба намуду ба сифата гирифта чорта панҷта нею дута сета пошим, хушрӯ. Хай ина медонистагиҳо медонанд, рости гап. Инҳо беҳад хушрӯ. Нигоҳ кунед, чӣ қадр ҷилош хушрӯ. Основной материалош материали аҷоибот, обкушо, шушта шушта мепошед. Стразикош инҳо тамоман намерезад, 100%. Инҳош бошад айн намудаш. Инҳош гулакош майда худа кашай. Хел полосатый стразик. Инҳо ҳамаш повтор получать кардем. Ҳамаш повтор омад, барое ки вай саф кам омдагӣ буд, нимташ омдагӣ буд. Бисёр заказ карда будум, нимташа рой кардагӣ буд. Мана ин саф давомаша рой кард. Ҳозир ба ҳама расцветкаҳош ҳаст наличии ба. Бисёр бисёр расцветкаҳоша доштагӣ буд. Духтарое ки пурсида будитон расцветкаҳо, марҳамат, ҳама расцветкаҳош омад. Метавонед скриншот кунед, партоед номерои имо, ватсаби ман. Доставка тариқи Почти Россия ба тамоми шаҳри Россия равон кунем шавад. Одамое ки дар шаҳри Новосибирскаид, номерои ватсаби ман банависед, адресро мепартом, марҳамат, омада пеш дида, пошта, баъд яъне харидорӣ кунед. Ман хонабонфурӯшам, ягон мағоза не. Ман хонабонфурӯшам, аз хона доставка мекунам тамоми шаҳри Россия ба. Расцветкаҳош беҳтарин расцветка. Ҳамаш яъне занҳои тоҷики мо ба зебанда, занҳои мусалмон ба ҳамаш зебанда. Инаш материалаш Калифорни, духтаро, Калифорни. Инҳоям ранги анамин духтагӣ, 1200 рубл, 1300 рубл Дубай духтагӣ. Фақат ки инҳо материалаш Калифорни. Хе як парашпам хел каронача нигинакашай. Манам хе нигинакашай, никис материалаш Калифорни. Калифорниям ягон чи намешавад, духтаро. Шушта шушта мепошед. Калифорни материал беҳад ҷонаш сахти, хушрӯ. Манам хе тагои қуртқаш духтагӣ. Бисёр духтаро шарф пошта наметонем ё эп кара наметонем, баста наметонем. Марҳамат, духтаро, шарфҳо ҳама нарх ба ҳай. Тайёра, кнопкашам яъне буромдагӣ, хе готовый кошам буромдагӣ. Ба ҳузур ранги ҳамин сатрҳои тайёр калтома меандозиду мепошед, духтаро. Хоҳед болои саратон китоб мехӯронед, хоҳед гирди гарданатон, ки чӣ хел форад, яъне мебандед ин сатрҳоя. Ҳамаш удобный, яъне вариантҳои хушрӯ. Мана хел сатракҳо, инҳоям беҳад зебанда. Тагаш сатраки готовый, яъне балаквал, абулуш ҳамихел шарфаки готовый духтагӣ. Бисёриам хел стилаш ҳамихел моддаш, яъне ҳама ҳар хел стила нағз мебинад. Бисёриҳо дига намуд, бисёриҳо обычный без стразик, бисёриҳо стразик дор, бисёриҳо хел фасонакҳоям хел кушод истад сарашон ба. Хай ҳама ҳар хел стила нағз мебинад. Барои ҳамин ҳаракат мекунам, ки ҳама стилаҳо биёрам барои шумо. Чӣ хелаша хоҳитон, мана выбор кунтон, марҳамат, яъне пӯшитон нав нав, хушрӯ хушрӯ. Дар ҳаққи мо дуо гуфта пошитон. Иншоалло, мо боз нав ба нав мебиёрем барои мардум, хай, хизмат мекунем. Хе тагаш, ин тагуро нигоҳ кунед, тагаш мехе балаквачи тайёр, аболо шарф, мана сари моделба мехе мепошид, аболош ҳамту мепартоед, хоҳед мебандид. Инаку хай, стилаш духташ ҳамин. Бисёриҳо ҳамин хел мехоҳанд, бисёриҳо хай маҳкам мехоҳанд, ки мана чӣ хел форад, марҳамат. Шарфҳои Дубай инҳоям однотонный. Бисёриҳо без стразик мехоҳанд, без стразик, оддӣ. Инҳо материалаш Дубай, хебе Дубай. Инҳоям нархаш 600 рубли, духтаро. Ки ба кадом расцветкаш маъқул, скриншот кунед, номерои мо ватсаби ман бипартоед. Инҳоям дубайский, калон калони хушро, маечный материалаш, лекин хебе. Инҳоям Дубай. Материалаш аҷоибот, мулоимаки, хушрӯ инҳоям. Марҳамат кунед. Шарфи Калифорни кнопочный, мана тайёрак, сатраки готовый, кнопкашай таги ваяшба, манашба дута кнопкашай. Калониша нигоҳ кунед, чӣ хел калон, лекин калони хушрӯ, полный пуштаи гарданатон, китфотонро маҳкам мекунад ин шарфҳо. Қади шапочкаш, материалаш Калифорни. Хоҳед шапочкаша икса кирам пошед, хоҳед наоборот кирам пошед. Барои ҳаҷ гирифтан сафедаша, занҳо сафед гитан, серый гитан, хай, ки ба чӣ хел маъқул шуд, гирифтан, лекин рости сафедаша бо бисёртар гирифтан. Ин расцветкое ки рӯи экран бинед, наличии ҳаст. Бо инҳои бо апеш бинед, рости аҷоибот инҳо, хушрӯ материалош. Ягон сатракҳои мо хел материалош безеб не, ҳамаш нағз. Духтаро ки мана тамошо мекунанд, ҳамашон аллакай ҳама гирифтагӣ, медонтон, чӣ хел сатру, чӣ хел намуду сохту духтоша. Сари моделба нигоҳ кунед, калониша, калони хушрӯ. Шарфҳои инам Дубай, духтаро, 800 рубли, шифониҳо. Касоне ки шифон нағз мебинанд, келинчако, барои келинчако, барои хай занҳо тӯю маърака мегиранд фасон. Марҳамат. Мана Дубай, духтаро. 800 рубли. То охири видео нигоҳ кунед. Ҳама нарх ба ҳамин видеои мо меёбед. Сатре ки шумо ба маъқул, нархи арзон хоҳед, қиматтар хоҳед, фасон хоҳед, ҳамаш ҳаст ҳамин видеои мо ба. Нигоҳ кунед, чӣ хел калониша нигоҳ кунед, чӣ хел калон. Инаш бошад лазерный шарф, инам калони калон, лекин расцветкаро нигоҳ кунед рӯи экран. Бас я намуд ҳамин расцветкаша 500 рубли. Қати шапочкаш 700 рубл. Бе шапочка 500, қати шапочкаш 700 рубли. Моделба. Калониша бинед, чӣ хел калони хушрӯ. Ки ба кадом расцветкаш маъқул, марҳамат, духтаро. Се намуд расцветкаш ҳаст ҳамин, яъне сатракомо. Инҷо баъд сатракҳои, яъне шарфҳои хебе тайёриҳо. Шарфҳо 450 рубл, қати шапочка 650 рубл. Бе шапочка 450, шапочка ки 650. Мана дута кнопкаша, инҳоям тайёр. Хебе инҳоям материалаш, лапша хебе. Нигоҳ кунед кнопкаша. Тайёрак, шарфи тайёр, кнопка худаш мана дарозу кӯтакара аллакай кнопкаша зада, ки барои шумо бастан осон шавад. Мегузаронед, хоҳед боли саратон ки, хоҳед китфатон ки тоб мухӯронед, тайёрак, на сӯзанак дар кор, на бастан дар кор, на ғалтиданаш дар кор. Беҳад удобный, нағз. Шарфҳои турецкий инҳо, инҳоям тайёр. Таги манаш духтагӣ нигоҳ кунед. Гирдакҳош мехоҳед, гирди гарданашанда як намуд мочалкачи тонкичашай, барое ки ами рӯятон ба қолиб истад гуфта. Материалаш инҳоям аҷоибот, турецкий, хушрӯ, 500 рубли, беҳад нархи дастрас, духтаро. Мулоимак, хушрӯ, культурный, скромныяк. Инҷо бошад шарфҳои Калифорния, инҳоям тайёр. Шапочкашам қатиш, яъне духтагӣ. Инҷо тагаш ба шапочка поштан шарт нест, духтаро. Шапочкаош мана мехе қати шарф духтагӣ, пешаш иксад. Хоҳед боли манатонро буровардан пошед, хоҳед таги манатонро гирифтан пошед, хоҳед боли сартонро тоб мухӯронед, гирди сартонро тоб мухӯронед. Чандта варианти, яъне поштанаш ҳаст. Калон некин расцветкое, ки рӯи экран мебинед, наличии ҳаст. Мана Калифорния, первый сорт Калифорния материалаш. Аллакай Калифорния материала ҳама медонанд. Калифорния маечный не материал. Мана резинкаша, асаби ки ами пешаш пешба набиёд, тӯп шуда нафурдод гуфтан, ми резинкааш хушрӯ медорад. Нигоҳ кунед калониша. Те сӯзанака мана мезанед. Хоҳед, гирди гардандом гиред, тамоман сӯзанакам лозим не. Намхе кунедам, лозим не сӯзанак. Ки ба кадом расцветкош маъқул, гиред, скриншот кунед, партоед номерои мо ватсаби манба. Доставка тариқи почта ба тамоми шаҳри Россия равон мешавад. Доставки мо аз шаҳри Новосибирск. Инҷа бас намхе румолакҳои новинка, духтаро, инам аҷоибот, хушрӯ. Инҳо тайёр духтаги полный. Якта варианти нағзиш ҳамин румолака маъқул шудагиш барои ман аз кадом сабаб? Аз сабабе ки, нигоҳ кунед, инҷаш ба қошаккара духтагӣ. Хел хел сартон ба қолиби хушрӯ меистад. Аҷоибот, хушрӯ, рӯятон қолиби хел на меғалтидагӣ, на безеб, ё бисёриҳо ба рӯмба нашуд ё рӯмба шуд мегӯянд. Анамин ҷиҳат ба ин аҷоибот беҳтарин будааст. Тамоми одам ба пӯшад, ҳамин рӯяш ба мезебад. Аз сабаби анамин, ба фикрам, аз сабаби анамин манжеташ, барое ки чанд касо пӯшид, ин ранг манг ба намешавад, мегӯяд, не ки пӯшад, ҳамхел хушрӯ мешавад, мегӯяд, не шуд. Бисёр пӯшида аллакай дидан. Аз ҳамин сабаб ман фикр кунам, ки ҳамин манжетакош барои ҳама зебанда, хушрӯ қолиб мегирад гирди сартон ба. Расцветкаҳош рӯи экран ба калони хушрӯ, ба дараҷааш калони носки тифотоно мегирад. Пешакото маҳкам. Гирдакошанда гипюрашай, дарозиш худаш маълум. Мана болои сараш хеле нигинакдор. Скромный нигин, расцветкаш беҳад беҳад бисёр, духтаро. Расцветкаҳои скриншот кунед, отметка кунед обязательно, духтаро, илтимос. Барое ки беҳад беҳад смс бисёр подряд мепартон сурата, намедонӣ ки ин кадомиш вай одам ба лозим. Барои ҳамин рош ба отметка кунед. Манам мебинам, мегӯям, ки ҳаст ё нест. Нигоҳ кунед калониша. Мана ман сиёша кушодам, калониша нигоҳ кунед чӣ хел. Мана манекени размери ми калле нигоҳ кунед, чӣ хел хушрӯ истодааст. Инҷа ба ҳаст амихе кнопочныйҳо. Материалаш инҳоям лапша. Лапши некист, тонкий не. Лапши ғафсакак, сахтакаки ғафсакак. Лапшаҳои тонкий не. Нигиноша нигоҳ кунед, ҷилоша чӣ хел хушрӯ. Стразикош ҳамаш оригинал, духтаро. Мана калониша нигоҳ кунед, калони хушрӯ. Материалаш аҷоибот, хушрӯ неки инҳоя. Стразикош полный видеобам худаш маълум, ки чӣ хел, яъне ҷилош. Материалаш тонкий не, некин. Сахтакак, осенний. Инҷа ба ҳаст анамин лапша, ангора лапша. Инам аҷоибот зебанда, духтаро. Аллакай ҳамина ман чанд борҳо повтор получать карда фурӯхтам, барое ки духтаро беҳад талаб карданд. Ми расцветкое, ки охираш буд, рости гирифтам, марҳамат, ки ба кадом расцветкош маъқул, скриншот кунед, партоед номерои мо ватсаби манба. Бисёрҳо тариқи, яъне, почта заказ карда намедонанд, ё ки бисёр почта фиреб мекунад, ё бисёриҳо ҳавас мекунанд, гирифта наметавонанд. Ман хай ин гапи ҳамин духтаракое, ки ман ба мегӯянд, ман бисёрша хай мегӯям. Барои ҳамин метавонед, яъне, занг занед, ман мефаҳмонам. Ин ягон ҷои инҷанда фиребу найрангу ягон касе бобкунишу пула гирифта ҷавоб надоданаш нест, духтаро. Метавонед сатраи фасон пошед, хушрӯ пошед, ё ки сатро нест, бисёриҳо 4 сол, 5 сол шуд, ки мехоҳанд сатрао пошанд, марҳамат, занг занед, бо ман мефаҳмонам. Сатракҳои новинка, духтаро, қати шапочкаш. Аҷоибот, удобно тайёр кардагӣ, яъне духтагӣ. Нигоҳ кунед, шапочкаша мепошед. Ана ҳамто боли сартонба мепартоед, тайёр. Тамоман ин ба ягон сӯзан занам, ин бандам пишташа не, духтаро. Ҳам шапочка, ҳам сатри тайёр. Хоҳед, манашка кирм пошед, хоҳед, маска кирм пошед, хоҳед, даҳнатонро маҳкам кирм пошед. Калониша нигоҳ кунед. Хеле духтараки қоматдори, китфдор ин духтаракам нигоҳ кунед, худаш маълум. Ҳамин намуду сохтааш, нигоҳ кунед тарзи пошиданаша, духтаро. Ҳамин ромула ту мегиред, шапкаша мана болои сартонба меандозед, нигоҳ кунед чӣ хушрӯ қолиб мегирад. Ту партофтед, сатраки тайёрак. Хоҳед, ҳам хикрм пошед, мана хоҳед, як қават дига болои сартон партоед, бо хел хушрӯ мешавад. Инҷо бовардем детский. Чӣ қадр вақт боз детский набуд, фақат зимний буд. Мана, детский овардем, Калифорния жемчуг, 350 рубли. Расцветкое ки рӯи экран мебинед, наличии ҳаст, ҳамаш барои фурӯш. Бисёр овардагиаем. Количествои ромоломо бисёр, духтаро. Як дон, ду дон, се дон, ҳар як цвет. Ҳар як цвет ҳаст мо ба 10-та, 15-та а як цвет. Масалан, ҳар як количествои, яъне сатракҳои мо 100-та, 150-та ҳай. Бемалол ба ҳузур ҳаст. Метавонед бемалол, яъне, харидорӣ кунед. Ҳамаш беҳад бисёри бисёр овардагӣ мо. Мехоҳем духтаги тайёр. Турция инҳо, 100% турецкий. Ина материалша бо апеш бинед, худаш, яъне, дастатон чӣ хел приятный, мулоим. Инҳо Калифорния не, инҳо хебе, хебе тоза. Одаме ки сатраи хебе бошанд, бисёриҳо аллергия ҳай мегӯянд, сатраи синтетика пошта наметавонем ё ки маечный пошта наметавонем. Хебеҳои Турция тоза, 100%. Тагои манатон баъзеҳо ба донача мезанад, бисёриҳо мегӯянд, мо ба намефорад гӯшомо ба ё ки мо хай намефорад ҳамин материалҳои синтетика. Хебе 100%, духтаро, метавонед бемалол гирифта пошед. Баҳоракобам беҳад нағз, арақ намекунонад, донача намезанонад тагои манаи одаме ки аллергияш ҳаст аз сабаби. Барои ҳамин, марҳамат, хебеҳои този тоза. 100% тоза хебе. Ғафс, материалаш ғафси хушрӯ, шушта шутун поштагиҳо. Ё материалҳои хебе този, яъне Турция, инҳо пат намезанад, 100% пат намезанад. Пешаш иксакашамай, пешаш круглый шамай. Ҳамаш мана видео ба маълум. Кадом расцветкаш маъқул, духтаро? Скриншот кунед, партои номерои мо ватсаби манба. Ромалкҳои инҳо, яъне, крупный лапша материалаш. Инам материалаш аҷоибот, материали хушрӯ. Резиновый ҳоям хел камтар нигинак дорад, пешаш бени занҷиракашай. Инҳоям беҳад зебанда. Сатракҳои тайёр, удобный мепошед. Рости, пеш вақто мегуфтанд духтаро, ки бор мегиранд, як сатра ба зор будем, ки хай Россия сатрам ёфта наметонистем. Хай мехоҳем сатрои ягон хушрӯ, ягон кисе бинем, ҳавас мекунем. Марҳамат, духтаро, барои шумо рангоранг сатрои тайёр, готовый. Пеш гуфтан рӯмолҳои калон калона мебастем. Ҳозир мана ҳама намудаш бурамдиги тайёраш. Чӣ хел хоҳед мепошед. Хай рост, мана ҳама намудакош ҳаст. Рангобаранга сатрако буромсоз. Ҳамаш маҳкам, ҳамаш мусулманский. Нигоҳ кунед сари модел ба чӣ хел пиштошам дарози хушрӯ. Ҳамин намуда сохту духташ. Инҳо барои коргарои мо сон поштанаш, барое ки одамое ки нав сатр ба медарон, ҳамаш осон инҳои поштанаш. Инам аҷоибот хушрӯ, духтаро. Крупный лапша ина, стразикош инҳоям оригинали хушрӯ. Калониша нигоҳ кунед, чӣ хел калон, калон, калон. Ман рости бисёртар ҳаракат мекунам сатрҳои калон биёрам. Ман вақте ки моям бор мехарем, чанд борҳо нигоҳ мекунам, ки сатрҳо калон бошад. Барое ки сатри калон хеле хубтару бо беҳтар ба фикрам. Барои ҳамин ман основной, нигоҳ кунед, сатрҳои калон калони хушро мефурӯшам. Майдеки, короткий намефурӯхтам. Пештаро мефурӯхтам, рост, пештаро бисёр меовардам. Хай сони сони донистем, ки бо сатрҳои калон хушрӯтар, талабаш бисёртар. Барои ҳамин ку фақат мо оварсем сатрҳои калон калони хеле хушрӯ, пешҳои бара маҳкам кунад, пуштако, китфакҳои маҳкам кунад. Анам хелоша бисёртар оварсем на сари моделба. Ин намуду сохту, яъне, духтакҳои сатрако. Барои намозхониам беҳад нағз, удобный. Инаш бошад, инам крупный лапша, инам аҷоибот хушрӯ, инҳо снимать карда мешавад. Брошкоша тайёрак духтагӣ. Материалҳошон хеле ёзида, шулла шуда, ганда мешудагиҳо не, духтаро. Калониша нигоҳ кунед, чӣ хел калон пуштош. Крупный лапша инҳоям. Нигоҳ кунед, расцветкаош беҳад хушрӯ. Материалаша нигоҳ кунед, чӣ қадр хушрӯ, мулоимак, беозор сарба. Хушрӯи калонӣ. Нархҳош рӯи экран ба, духтаро. Ман бисёртар ҳаракат мекунам видеоҳои фаҳмо кунам. Бисёр бисёр духтаро хай ку савол метиҳанд, рост, хай ку хай мехаранд, савол метиҳанд. Ҳамин видео сурати скриншот мекунам, мепартовам, мегӯянд: «Апа, ҳамин чанд пул?» Ҳамин вақте ки скриншот карди, пафтагӣ, ҳамин барои пафтаношон нархаш рӯи экран ба. Барои ҳамин, духтаро, аҳамияти нархҳош ба, цветош ба, яъне, номеро рӯи экран ба аҳамияти. Сатракҳои турецкий стразик, хебе тозаиҳоям, пеши сатриҳо. Манекеношу нигоҳ кунед, ҷилош хушрӯ, материалош беҳтарин. Бисёр духтаракҳо як хел модел мепошанд, як хел сатра нағз яъне сатрашонро олош намекунанд. Баъзеҳо постоянно ҳамин мепошанд. Ҳар як рангаша мегиранд бисёриҳо. Бисёриҳо Фирдавса нағз мебинанд, бисёриҳо ин ҳама ҳар хел. Барои ҳамин ҳама намуди расцветка мо ҳаст, духтаро. Бехавотир, беташвиш занг занед, мана нарху навоҳо рӯи экран, ба кадомеш маъқул шуд, скриншот кунед, партоед. Бефанду фиреб яъне равон мекунем. Бисёриҳо хай фикр мекунанд, ки интернет-магазин яъне фиреб мекунад, барое ки хай фиреб хӯрдагӣ бошанд шояд, ё ки шояд шудагӣ ин корро, бисёр шудагӣ. Барои ҳамин хай аввалаш Худованд марҳамат, яъне бемалол, натарсида, дили пур ки заказ кардан гиред. 100% боротон ҳамин гуфти худатонро равон мекунем. Бисёриҳо мегӯянд, ки апа, точно ҳамон чиза мефурсонед ми ё дига ҷош ба? Вақте ки манада ҳамон чизе ки нест, ҳамон цвет ки шумо выбор кардед, ман сразу нест мегӯям ё дигаша предлагать мекунам. Ё ки ҳаст гуфта фурӯхтагӣ бошам чор-панҷта, вақте борчинсигинда ҳамин чиза наёвам, аввал ҳамон одама мепурсам. Ҳамин набудааст, апа, ҷош ба дига чиз мегиред ё ки пулатонро ҳамин сатра якташа обратно партомед. Ин гап ҳама вақт мананда ҳай, худо шукр, ҳама мепурсам. Барое ки хай як кас ба умед чиз заказ мекунад, як кас ба умед як чиза хай ба умед поида меистад. Барои ҳамин ман ҳарчи фурӯшам гуфта, пеши худам як чизи монда равон намекунам. Барои ҳамин дили пур ки метавонед, яъне заказ кунед, дили пур ки метавонед харидорӣ кунед. Номерои ман постоянный, яъне связь анда, духтаро. Инҳо калон калони хушрӯ, косынка чиҳои кнопочный, калону хушрӯ, яъне бетак кашак. Лекин калон. Инҳо дубайский, инҳоям материалаш аҷоибот хушрӯ инҳоям. Гирдакошанда гипюр, зебанда, калон калон. Материалошо нигоҳ кунед, чӣ хел хушрӯ. Стразикош инҳоам хеле баргак. Инҳо чанд намуд стразикай? 550 рубли, духтаро. Калонашо нигоҳ кунед. Ҳамин намуди сохту духташ. Ҳама расцветка рӯи экран ба. Ҳамин расцветка чӣ хел видео ба меғалтад, ба фикрам ҳамин расцветкаҳо яъне получать мекунед. Барое ки инҳо ман обычный видео мегирам, асабигӣ хай рангош ягон чи нашавад, баланду паст ягон чи нашавад гуфта. Анами камераи обычный ки видео мегирам, яъне монтаж мекунам, мепартом. Масалан, мо камераҳои хеле фасон кара, хушрӯ кара, яркий кара нишон медод, ки не, духтаро, обычный камера мана худаш маълум. Обычный камера ки видео мегирам, ки барои шумо рангҳо хай ошибка нашавад. Масалан, камери ман хушрӯ гирифтагию вақте ки шумо равад дигар ранг не. Ҳамаш ҳамин камераҳои обычный, ҳамаш ҳамин чӣ хел камера ба ғалтисоз, анамин светҳо пасту баланд не. Ҳамин сабаб, масалан, ҳамин сабаби ҳамин буданаш, барои ҳамин ман видеоҳои живой видео мегирам, ки барои шумо маълум шавад гуфта. Шояд вай видеое ки моделҳо поштагии сари моделангиҳо бо хушрӯ яркий тар биёд ё пасттар биёд. Барои ҳамин ман ҳаракат мекунам, ки камтар вақтама сарф кунам, живой видеоҳои маълум, яъне фаҳмо барои шумо кунам, ки ба ҳузур харид. Лекин ростӣ хай видеогирӣ осон не, ҳар як блогер медонад. Хай блогер влогерию вай хай худатонро снимать мекунед, хонатонро снимать мекунед, коротона, лекин ина ҳар якшо пӯшон кашон. Барои ҳамин ҳамаш заҳмату меҳнат барои шумо, духтаро. Беташвиш, бехавотирӣ, ба ҳузур яъне заказ кунед. Ҳамин полкое ки мебинед, тахтах рӯмолакҳо ҳамаш барои шумо. Расцветка бисёр, количестви бори мо бисёр, яъне сатро бисёр, основной сатрои бисёр мебиёрам. Беҳад ман яъне хурсанд мешавам, ки сатр мефурӯшам. Хай сатро бисёр мегирам барои духтаро. Хай ҳамин чизи даркорӣ ба фикри ман барои зан основной ҳамин сатр, рӯмол чизи даркорӣ. Рӯмол, курта барои занҳо основной даркорӣ. Барои ҳамин хай ҳаракат мекунем, иншоалло, бо оянда, бо хай бо дига намуд чизакҳои бо хай ҳиҷоб, яъне абайҳои фасон иншоалло ташкил мекунем. Бо дастгирии шумо, албатта. Оҳоям турецкий гармошка. Таги манаш инҳоям духтаги тайёр. Гирдакошам хеле мулоимак, инҳоям губкаҳои тонкий чашай. Расцветкое ки ҳаст рӯи экран ба наличие ҳаст барои фурӯш, духтаро. Ман инҳо Туркия, made in Туркия инҳо. Худаш ман упаковкашон маълум. Инҳо стилош скромный. Баъзе духтароҳоянд, ки хай чиз мепошад, яъне сатрошо мебандӣ, ҳавас мекунед, мехоҳед скромный. Барои ҳамин марҳамат, духтаро, касоне ки хай сатрои зебо бо нархи дастрас гирифтан хоҳанд, марҳамат, номерои рӯи экрани мо скриншот кунед, партоед, занг занед, ҳатман доставка мекунем тариқи почта, яъне ба тамоми шаҳр. Ҳамин почта, яъне ҳар як улица и ҳамин Россия ба ҳаст. Ин асаби ки инҳо почтаи давлатӣ, барои шумо қулай мешавад, яъне гирифтан. Ҳар як улица 2 километр, 4 километр ба, яъне почтаи давлатӣ ҳаст. Марҳамат. Сатракҳои, яъне шапочкаҳои пешашам хел глазок дорад. Ё сатрако, яъне 250 рубли. Қати шарф агар гиред, ҳамон шарфҳое ки тагашба мондагӣ, агар қати шарф гиред, 200 рубл, худаша тоқа гиред, 250 рубли, духтаро. Ё материалаш хеле бениҳоям. Мехоҳед нигоҳ кунед, чӣ хел расцветкаҳо бисёр, нигиндорако, марҳамат. Мана, нигоҳ кунед, 700 рубл сатра худаш, 200 рубл шапочка, 900 рубл, яъне комплект. Агар сатра худаша гиред, 700 рубли. Велюровый расцветкае ки рӯи экран мебинед, наличии ҳаст. Инҳо, яъне новинка. Як бор оварда площадкара, яъне фурӯхтем. Мана, марҳамат. Инаш дуюм бора гирифтем. Кадом расцветкаш маъқул, духтаро? Скриншот кунед, партоед. Ҳамаш расцветкаҳои ходовой, яъне расцветкаҳои ҳамаи зебанда барои занҳои мо. Инаш бошад румалакҳои кнопочный, стразик. Пешакош ҳамаи шапкаш секунҷа, яъне иксак. Хоҳед, ҳамина наоборот кунед, пошед, пешаш круглый мешавад. Бисёриҳо масалан и пешаш круглый неми, ҳамина поскуногиш бипошед, аллакай круглый мешавад. Таги сатреш мондаш, ки нигоҳ намекунад, ки ин круглый ё ки иксак. Хай, бисёриҳо рост гуфти худошон намезебад. Зебанда не ҳамин иксак, круглый мехоҳанд. Бисёриҳо круглый намехоҳанд, иксак мехоҳанд. Барои ҳамин ин осон поштанаш. Ду вариант осон. Ҳам шумо пошед, ҳам эсунашон пошед. Стразикош аҷоибот, оригинали, хушрӯ. Инҳо химар, яъне сатрои жемчуг. 3XL, ҳама калони калонаш, духтаро, ҳама последний калонаш. Инҳои мо фурӯхтем 500 рубл бам, 550 рубл бам, 600 рубл бам, аз сабаби размераш, духтаро. Инҳо охирон размери калонаш. Ман сари видеоманда гуфта гузаштам, ҳаракат куностам, ки фақат сатракҳои калон, хушрӯ, амихе, яъне пешҳои бара маҳкам мекардагӣ оварсиям. Барои ҳамин инам ҳама калони хушрӯша, яъне инсаф, яъне харидорӣ кардам. Марҳамат, ки ба касоне ба маъқул ҳамин видеои мо ягон чӣ, номерои рӯи экран ба занг занед ё скриншот кара партоед. Боқӣ саломат бошед, то видеоҳои оянда, сарбаланду хонаобод бошед.